салому алейкум ба ҳамаи шумо тамошобинони азиз. Шумо қарор доред дар шабакаи оламӣ. Хушомадед ба шабакаи худатон. Номи ман бошад Муҳаммад Сидиқ. нархҳои мошинҳои имрӯза аз 12 000 сомонӣ сар мешавад. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунед, дар канал обуна шавед. навори имрӯзаи мо шумо барои шумо бе ягон реклама мешавад. бародарони азиз, хулоса гапа дароз намекунем, лайкҳои бобигиро мегузорем ва наворро сар мекунем. рафтем. Opel Astra G дар Москва Митишинада қарор дорад. Ранги серебрист, приводаш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6. нави сӯзишвориш танҳо бензин. соли барои мошин 2010 ҳуҷҷат дорад. нархш бошад 80 000 рубл. бо тоҷе ки кадми бихоҳад донистан 25 345 сомонӣ мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. BMW Тройка SM серия дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангш серебрист, нави сӯзишвориш газ евро 4 бензин. соли барои мошини 1995, ҳуҷҷат 1 сола дорад. нархи мошин 28 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мутаассифона ба мо ҳамин қадар маълумот равон карданд. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Мерседес Течка Элеган 190 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ранги шоколадный, приводаш ақаб, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш 1.8. нави сӯзишвориш дизел солярка. соли барои мошини 1999. ҳуҷҷат 1 сола дорад. 4 электропакет, 4 баллони нав. задагӣ пусидагӣ умуман надорад. дар 100 километр 8-9 литр расход мешавад. нархш боша 28 000 сомонӣ. бо курси ҳозира 198 837 рубл. телефонҳо барои тамос, телефонҳои Тоҷикистон ва Россия. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Duty дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад. рангш серебрист, приводаш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш 1.6 16 клапана. нави сӯзишвориш танҳо бензин, умуман дидагӣ неста газро. соли барои мошини 1999. ҳуҷҷатош 1 сола. задагӣ пусидагӣ надорад. умуман нархш бошад 42 000 сомонӣ. бо курси ҳозира 296 290 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. телефонҳои Россия ва Тоҷикистон. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. экскаватори фурӯшӣ. рости бародаро, ягон маълумот дар бораи экскаватор надодак соҳибаш. фақат гуфт ки дар рақамон занг зананд. нархша то ҳамаи маълумотоша баъдан суҳбат мекунем. хулоса аз суратош тамошо кунед, бинед кадме харидор боша, марҳамат занг занед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. инак тамошогарони азиз, маз соли барои 2003 дмоста 29 ай Москва бурдагием, растамошка кардагием. нархш боша 55 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. алишам мешавад ба ягон мошини легковой мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Hatchback дар шаҳри Қурғонтепа қарор дорад. рангаш сиёҳ, кузаш хатчбек, приводаш пеш.
нави сӯзишвориш газ бензин. солибароиши мошини 1998 ҳуҷҷат 1 сола дорад. нархш боша 25000 сомонӣ бо курси ҳозира 176575 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мутаассифона ба мо ҳамин қадар маълумотро равон карданд. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ВАЗ 21099 солибарош 2004 приводаш пеш, кузеш седан, объеми мотораш инжектор, коробкаш механик, нави сӯзишвориш бензин, ҳуҷҷатош то 28.01.2019 дар шаҳри вахш қарор дорад. нархш 12000 сомонӣ бо курси ҳозира 84820 рубл. боз савдо мешавад. 4 баллони престиж дорад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. савдо мешавад. бо ҳамин навори мо у шумо ба охир мерасад. аз ҳамаи шумо тамошогарони азиз хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунед, дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед. наворо дар имо ва дигар сайтҳо падилица кунед ва бо дӯстони худтонам каналро тавсия диҳед. мошин ё ягон техникаи бо арзиш дошта боше бо тариқи вайбер равон бикунед. сарбаландии хонаободӣ бо ҳар яке шумо хоҳонам. боқӣ дар паноҳи аллоҳ боше. хайр, то видеои оянда.